ҳамин нафарҳое ки имрӯз қоматон камтар рост шудааст, осмона нигаҳ мекунед, ту замина нигаҳ намекунед, як бор ҳамин дафтари зиндагии худатонро, китоб ози он тараф монед, дафтари зиндагии худатонро варақ занед. дар сафҳаҳои аввали дафтар чӣ гуна будед? барои чӣ ин гапа мегӯм? ин гап нест, ҷои худашро рафта меёбад. баъзан нафарат дар ҳақиқат ношукр ҳастӣ, баъзан нафарат дар ҳақиқат рӯзгумкун ҳастӣ, баъзан нафарат ҳамон як нафаре ки дастата гирифтагӣ ҳастай зуд фаромӯш мекунӣ. ҳамроҳи як бародар як ҷо рафтем. ин бародар гӯ ана дӯсти ман абин мунтазир буд ки мебиёд ина салом алейк мекунад. лекин мутаассифона ҳамон дӯсте ки гуфт барои ӯ ҷонша дод, вақтша дод, корша буд кард, гӯё як ҳолати такаббурӣ қатӣ, гӯё надидай, ин гап нодурустай, вай дид, лекин рафт. Ба ҳар ҳол ин бародарро гуфтам ки хай ҳамин хел рафтор кард, гуфт шояд надидай. Гуфтам зангаш зан, ин ҳамин надида бошад, зангаш зан. Зангаш зад, телефони вай набардошт, ба номерои ман зангаш задем. ба номерои ман зангаш задем, телефона бардошт. Ассалому алейкум ака, хуби, тенҷи, саломатият хубай? Гуфт раҳмат, нашнохтам. Гуфтам ман як бародар ҳастам ҳамин хели. Ака дар куҷои дар доираи ҳамон баъзан корҳои бизнес ҳамроҳ ҳаст, суҳбат кунем. Мо воқеан дар Гипразен будем. Гуфт ина тарафи Ваҳдат ба ҳастам, 1-2 соат пас назди корхона мешавам. Гуфтем ин мошини пуштангита нигоҳ кун, мошини пуштангита нигоҳ кун, мо ҳамҷидаем. баъди ин гапа гуфтам, ин бародар гуфт изои банди муъмин ҳаром. гуфтам ман ин изо надодам. лекин баъзан нафарҳое ки рӯзашона гум мекунанд, бояд як чӣ гӯӣ. ман соате буд ки гуфтам ба хотири анами рафиқат аз ту гап шнида будам. накун худованд ҳар як чиза дар ҷои худаш оварда мерасонад. ай мошин фур омад, ба номи худо қасам надидам ман шумора. Ман надидамад рафиқҷон. Бародар мегӯ ина ба пеши мо гузаштӣ, мошинат ба шишти. пеш аз мошинат мошини ман мондагия, рақамои мошини манам медонӣ. ҳама мо дар ҳамин маъракаи бародар даъват шудагӣ ҳастем, омадем. лекин ту чӣ хел мана надидӣ? ӯ ба дараҷаи ҳамин қасам хӯрда худашро оправдат кард ки хай дигар ҷои гуфтанӣ нест. ба ин хотир мегӯям ки ранги рӯи марду номардон якест. солҳо бояд бигардӣ то бидонӣ мард кист. ҳамчун мардак зиндагӣ кардану ҳамчун мардак мурдан кам аст. мегӯям ки на ҳар ҷинси нар мард аст. боз ҳамин гап ба ман эътимоди калон имрӯз пайдо кардам. боқӣ худованд нигаҳбонтон бошад. ҳеҷ вақт як нафаре ки дасти шумо гирифтагӣ ҳастай фаромӯш насозед. худо нигаҳбон.